ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Мерседес Бенц C-класса ки солои навуш 2011 сола. Сӯзишвориш бензини холияи мошин объем моторош 1.8 литр аст. Коробкаш автоматаи мошин нав аст ки ай салон мега соҳибшон нав гирифтагӣ аст. уқай гаштагӣ нест. Як бародари тоҷикмон дар Москва, дар Санкт Петербург мега ай салон мега мошина нав гирифт, дасти як одамда кам гаштагӣ ай. мошин балонош пачка кондитсионер электропакет мултирол, яъне ки обогрев сидени ҳамаш кор мекунад. салони пачка мошин, яъне ки дасти як одамда документошам дасти як одам нагаштагӣ аст. срочно фурӯхта мешавад мега сум дар кора, ба ҳам хотир мошина фурӯш намонданд. мошин дар Санкт Петербург дӯстони азиз, нархаш 1 миллиону 150 000 рубл ки бозам арзон мекуне. мега мошин пачка ягон сарапина ягон чи надорад. ба кадоми шумо агар ҳамин мошин маъқул бошад, рақамошон аст, ватсап дорад, метавонед дар ҳамин рақамошон занг занед ки нависед, бештар маълумот гирен, бозам муомила мекунем. мега мошин беҳад ва тоза кам гаштага ай салон хчон харидага ҳастанд, яъне ки сум дар кора мега фурӯш намондианд. марҳамат, дигар маълумот гирен. дӯстон, шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, роӣ кунед, рекламаш мемонед. мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст Opel Astra F аст ки дар кузофи седан молодёжни соли барои 1997 сола. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторош 1.6 литр аст. коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4та балонош пачка аст, 4та диска, мошин хадавой дорад, магнитофон, салон тоза, ҳамаш кор мекунад. радной краска ки мошин дасти як одамда хелашид гаштагӣ ай. мошин фақат вариантҳои алишӣ дорад. дӯстон, фурӯхта намешуд, фақат вариантҳои алишӣ. мошин дар шаҳри Кулобай дар ноҳияи Шамсуддини Шоҳин хайхтон медонен. фақат вариантҳои алишӣ бо газ 53 ки зил ё ки трактор алиш мешавад. кадоми шумо газ 53, газ ҳамин хело ки зил трактор дорен, фақат вариантҳои алишӣ дорад, болоиш маслиҳат мекунад, ё ки яка шумо даст омад, ё ки шумо ҳамин хел маслиҳат мешавад. рақамҳои Тоҷикистоншон аст, дута рақамошон дар рақамҳои дигимаш имо ба саб пайваст дорад. метавонед ки бештар маълумот гирен тоқа вариантҳои алишӣ. марҳамат, дигар маълумот дӯстон гирен. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ВАЗ 2106 аст ки молодёжни кадагӣ соли барои 1995 сола. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моторош 1.6 литри простои, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4та балонои нав, 4та диска, 10 моҳи дига танировка, 10 моҳи дига ҳуҷҷат, магнитофон, самбуфери сони, кузов тоза, фарои ксенин, хадавои кадагӣ, ҳама ҷош мега 100%. магнитофон ҳамаш самбуфе, радной краска, танировка, задагӣ пуштагӣ надорад. мошин мега дар ҳолати беҳтарин ай. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. дӯстон, нархаш 23 000 сомония ки бозам савдо ва муомила мешавад ки ВАЗ 2106 ай. ва кадоми шумо агар ҳамин хел мошин лозим бошад, рақамошон дар поёни видео ҳастанд, метавонед ки бештар маълумота аз соҳиби худашон гирем, фақат лайкотона монед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек молодёжни соли барои 1998 сола. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, 4та балонои средни, 4та электропакет, 4та диска, хоб ҳамаш 100% мега, фақат ҳамин як краскаш мекунем, мега сода камтар краскаш мега безеб шудага мега соҳибшон. ҳамин хел маълумот пешниҳод шудагӣ ай. дӯстон, мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 27 000 сомония ки бозам савдо муомилаш дар назди капот мекунем, мега соҳибшон. магнитофон, салон ҳама тоза ай, фақат як краскаш кини бо зури бад мешавад, мега соҳиб бош. марҳамат, рақамошон дар поёни видео ҳастанд, метавонед бештар маълумот гирен, камтар дига арзон мекунем, мега бисёри бад неметавонед бештар маълумот гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дорен, дар номери имо ба саб рой кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем.
мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардору молодёжи Mercedes-Benz C-класса SH соли барои 1998 солае. Судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.8 литр аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 балонаи 80 фоиза, 4 диска, кондитсионер, электропривод, 1 сола ҳуҷҷат, хаддавои кадаги аст, кондитсионер мега 100% кор мекунад. Моторам хубай, магнитофонамаш ҳастае. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон нархаш 54 000 сомония ки бо савдо ҳам мекунем, мега дар назди капот вариантҳои алиши ҳам дорад. Кадом метавонед, агар мошини алиш дора метавонед вариантҳои худтона мега пешниҳод кунам, фақат мошинои соз бошам мега вариантшона пешниҳод кунам. марҳамат, рақамошон дар поёни видео. Кадом метавонед, агар мехаред сумкати муомила дорад, кадом метавонед алиш мекунед, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. фақат лайкотро монед дӯстон. шумо агар дошта бошед мошинои фурӯши алиши роҳӣ кунед, реклама яки фурӯшда мемонем шава. Opel Astra J сарбардор мошини навбатӣ соли бароишаш 2000 сола мега соҳибшон. Судишвориш бензин газ кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литр аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникия зарадной краска ҳам хел золотистия мега соҳибшон. мошин 4 диска, 4 балонаи миёна, средни, кондитсионер, хоб ҳуҷҷатош мега 1 сола ҳастае. мошин газ бензин кор мекунад. солаш 2000 соли раднойшай, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 38 000 сомония ки савдошам мекунем мега дар назди капот. ва кам дӯстони ки ҳамхели Астраҷо лозим аст бо арзонам мекунам. рақамошон дар поёни видео мондага ки метавонед бештар маълумота аз замин рақамошон гиред. мошин яъне ки 2000 сол аст, нархаш арзанда аст, яъне ки арзонтара бо муомила мекардем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардор мошини мусофиркаша ки Hyundai Starex соли бароишаш 2000 солае. судишвориш дизел аст, объем мотор 2 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. яъне ки дизела мега моторамаш мотор кадаги мега калоткои нав аст, диска хоб генератори нав, турбо надорад, турбоаш кор намекунад мега надорад, 4 диска, 4 балонои нав мега, ятага запаска ҳам дорад, магнитофон дорад. мошин дар ҳолати миёнаи соза мега 100%, айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 16 500 сомония ки боз дар назди мошин мега муомила ва гап мезанем мега соҳибшо, фақат одамони харидор мега алоқа кунам мега хай бо маслиҳат мекунем. дӯстон, ин вариантҳои хуб аст. Hyundai Starex арзонтар ина метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг занед, бештар маълумот шавед, агар ки успед кунед, агар мошина нафурӯшанд. марҳамат, занг занед. ВАЗ 21 аст, бардор мошини навбатӣ ВАЗ 21 молодёжини соли бароишаш 2000 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотора 1.6 литр аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад мега соҳибшон. ҳуҷҷат дорам мега нагуфтиянд чақа, 4 балонои миёна, магнитофон, салоншам нормалния хай. мошин дар ҳолати кория мега бештар маълумотша мега тариқи телефон мега хадом мефаҳмам мега соҳибшон, бештар маълумотош алоқа кунам мега хадом мефаҳмам. мошин дар тарафҳои Душанбе, нархаш 7500 сомония ки боз муомила мекунем мега. ба кадоми шумо агар ҳамин хел мошин дар кор боша, як моҳи каш мекунед, истосуш мекунед, дӯстон азиз, мошин соз мешавад, бо беҳтар мешавад. марҳамат, бештар маълумотша аз худашон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардор Opel Vectra A аст ки соли бароишаш 1995 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 4 балонои пачка мега, хаддавои кадаги мега 100% бензин ҳамаш кор мекунад мега, пӯшидаги варид мега надорад, 10 моҳи дига ҳуҷҷат, моторош мега 1.8 модулай хай бо бештар маълумотша мегирем. магнитофон, салон тоза, монитор, телевизор ҳамаш ҳастае. калпак мошинча созрадной краска. мошин дар шаҳри Бохтаре, нархаш 22 000 сомония ки боз дар назди мошин мега гап мезанем, срочна мега сум дар кураем. дӯстон, марҳамат, Vectra тоза аст, ба кадоми шумо агар лозима метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед, бештар маълумотша гирен, арзона мекунам. мошини фурӯшии навбатӣ, дӯстони азиз, Daewoo Leganz ки соати сиёҳ соли бароишаш 1999 солае. судишвориш бензин газ ҳаст, объем мотораш 1.8 литр, коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 диска, 4 балонаи средни, магнитофон, салон тоза мега, ҳуҷҷатҳои мошин бучидагия.
мошин мега дар поини дом мега ҳам хеле содагӣ мега мисол ям касада ҳайкна мега сум дар кора мега мефурӯшем мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 10500 сомония кам тарак дига мега муомила мекина мега соҳибшон амихер маълумот пешниҳод кардагӣ ҳастанд мошин дар поини дом хубае мошина як моҳика мекунад яъне сӯса тозаш мекунад мошинча тоза мешавад яъне ки чанд қашт моҳика кардагӣ нест чангу хок гирифтае марамат хайра хамош аст кадомтон нагал лозима метавонед ки бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин мошин гиред Daewoo Nexi асрабардор мошини навбатӣ Daewoo Nexi сафед соли бароишаш 1996 солае сӯзишвораш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 4 диска 4 балонои 60 4 моҳи дига ҳуҷҷат хоб мошин мега 100% коробка хадавои ҳамаш 100% бе ягон камбудӣ салон тоза магнитофон ҳамаш кор мекунад хай хеле хто дидесед мошин 100% дӯстон бо бештар маълумот тоқа вариантҳои сумага алиш намешавад тоқа суми холӣ мошин дар территорияи Душанбе нархаш 11500 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест ба кадом бардорем ки хали Nexi дар кора хайна рақамошон аста метавонем бештар маълумот гирем Nexi арзанда барое ки сайсияниш хуб аст маромат занг занем мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи хачибек соли бароишаш 1995 солае сӯзишвораш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.6 литр аст коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега хадавой дорад мега мошин мега якду ҷош мега камтарак мега уже ранги пӯшидагӣ уже шидагӣ мега ҳамуша мега ҷоша мега краска наркора мега камтарак пӯшидагӣ дорад инамиқа камбуда мега дига ҳама ҷош 100% балонош средня хадавой дорад хоб нархи ахирош мега 15000 сомония соҳибош мошин дар шаҳри Кулоба нархи ахирош мега 15000 сомония дига арзон намешавад дига ҳама ҷош мега 100% мега радной краска дӯстон хай бо бештар маълумот 95 солае ки 15000 сомон нархаш меарзад ки хайм 1000 сомон расход мекунед як исусуш мекунед мошинча мешавад маромат дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен ин бод 12 мошини фурӯши мо то видеои оянда